салом мухлисони Барселона, чӣ ҳол доред? Рӯз то рӯз саршавии трансфери зимистона наздик омада шудааст. Ин маънои онро дорад, ки қариб ҳар рӯз дар канал видео мебарояд. Агар мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав ва ба зангулача зер кун, ки аз хабарҳои нав ва трансферҳои зимистонаи Барселона қафо намонӣ ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарорен. Ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. Пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам, то чанд дараҷара шумо дар бораи Барселона маълумот доред. Оё шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қинди мо дар комментария ҷавоб диҳед. Аввалишда ба саволи видеои пешина зефилм тиҷӣ ҷавоб дод. дӯстон, сарпарасти видеои мо компания 1xbet мебошад. Агар хоҳед канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед ва хоҳед ки ҳар рӯз видеои нав барояд, то ба ссилкаи комментария буда даромада регистрация кунед ва бо промокоди ГАИРУФ соҳиби 6500 рубл шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. имрӯз мехоҳам бо шумо дар бораи хабарҳое ки дар гирду атрофи ГВАРДИОЛА ва МБАППЕ рух дода истоданд ҳарф занам. Манчестер Сити баъди апдаун тури ин сезон дар сеюм ҷои ҷадвали Премер Лигаи Англия қарор дорад ва аз ҷои якум Ливерпул 14 хол қафо мебошад. Дар Англия ҳеҷ кас шубҳа надорад, ки пас аз ба охир расидани мавсими ҷорӣ Гвардиола клубро тарк хоҳад кард. Пешакӣ Пеп вариант дошт, ки Ювентус ё ин ки ПСЖро роҳбарӣ кунад, аммо мутахассиси испанӣ пешниҳоди онҳоро рад кард. Акнун ҳозир маҷаллаи испании Mundo Deportivo менависад, ки Барселона бо Гвардиола дар бораи баргаштан гуфтугузор гузаронда шудааст. Валверде бе гуфтугӯ дастаро тар мекунад ин тобистон ва ба дастаи каталонӣ лозим аст, ки аз ҳозир дар ҷустуҷӯи тренери нав шаванд. Хосе Бартомео аллакай бо Пеп вохӯрд ва дар бораи баргаштан ба даста маслиҳат кард. Дар дастаи каталонӣ ҳамаи роҳбарон тарафдори бозгашти тренер мебошанд ва омодаанд, ки ҳамаи шартҳои ӯро иҷро кунанд. Барои бозгашти Гвардиола лидерони даста низ тарафдоранд. Месси, Суарес, Бускетс ва Пике аллакай хоҳиши кор карданро бо Пеп дуюмбора изҳор карданд. Барселона омода аст, ки Хосепро сармураббии баландмаош дар ҷаҳон таъин кунад ва тавассути фурӯши якчанд бозингарон ба ӯ барои трансфери тобистона 300 миллион евро ҷидо мекунад. худи Гвардиола аз хоҳиши кор кардан бо Мбапперо пинҳон намекунад, ки ӯ аллакай пешниҳоди Манчестер Ситиро рад карда буд ва айни замон бо Барселона музокирот карда шудааст. Дар ҳамлагари фаронсавӣ Пеп дуюм Мессиро мебинад ва маҳз ҳамин омил метавонад дар гуфту шунид бо Гвардиола ҳалкунанда шавад. Агар Барселона тавонад бо Мбаппе шартнома бандад, то 100% гуфтам метавонам, ки Гвардиола ба дастаи каталонӣ бармегардад. Барои ҳамин тобистон Барса ҳамаи корро мекунад, ки бо бозингари фаронсавӣ шартнома бандад. дар ҳақиқат агар онҳо муваффақ шаванд, онҳо на танҳо бозингари умедбахши ҷаҳон, балки беҳтарин мураббии ҷаҳонро мегиранд. бародарон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё Барселона шанс дорад, ки бо Мбаппе шартнома бандад? ба хабари овозҳо Мбаппе айни ҳол фикри гузаштан ба ду дастаро дорад. якумин рақиби асосии Барса Реал Мадрид, дуюмин худ Барселона мебошад. чӣ хеле ки медонем, Перес хело хоҳиши харидани Мбапперо дорад ва тобистон байни дастҳо дар бозори трансферӣ барои Мбаппе рақобати шадид рух хоҳад дод. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.